Ассалому алейкум ва рахматуллаху ва баракату. Ман Руслан Гадолиев аз номи кулли мардуми Кӯҳистони Бадахшон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамдардии худро барои модарҷони Қобилҷон баён мекунам. Барои аҳли хонаводааш сабру ҷамил ай даргоҳи Аллоҳи бузургвор хоҳонем. Модарҷон, ин фарзанди шумо набуд, ин фарзанди ҳар яке мо буд, фарзанди ҳар яке тоҷик буд. Мо ҳама барои ӯ бача сӯхта истем. Аллоҳи бузургвор ҷойша ҷаннати ҷовидон кунад. Барои шумо сабри ҷамил ай даргоҳи Аллоҳ хоҳонем. инно лиллоҳ ва инно илайҳи роҷиъун. бародаро, мо ҳама ростии гап хеле ғамгинем. як ду се рӯз шуд видео кардан натонистем. ин бачаи ҳамаи тоҷикҳои мо буд, бачаи ҳамаи мо буд, ин на ин ки бачаи япа буд. як бори дигар аз номи халқи Кӯҳистони Бадахшон ҳамдардии худро барои модарҷони Қобилҷон баён мекунам. Аллоҳи бузургвор сабру тоқат бароятон модарҷон. ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд.